шом бахер дӯстонам, ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. Нав шурӯъ кардаем барномаро. Омодагӣ аст ту ин ҷо исту он ҷо пинҳон шав. Бояд наворбардор он гуна пинҳон бошад ки касе пай набарад. Диловар ҳастам Сафаров ва ҳунарманд Макс Қосимов наворбардор бошад Ҳусейн. ба кӯчаҳои шаҳри Душанбе баромадем, то ки рафту мошини шумо вайрон шуд. оё мардум меистанд, кӯмак мекунанд ё на? худи ҳозир шоҳид хоҳед шуд. Салом алейкум. Сози ака мошин вайрон шуда, вақт надорем то поёнтар як трос қати мекашидем. Ҳа? Не? Агамез барор кор. Ҳа? Не, надорем шумо. Хоб барор кор раҷо. Раҳмат. Хоб. Салом алейкум. Назар ака саломат. Ака мошин вайрон шуда, трос надорӣ то болотар аве партофтӣ? Трос надорӣ? Ҳа? Гамез раҳмат брат. Трос доро мекашӣ? Ҳа? О, вообще кор накардиса. аҷибаш дар он аст ки пай бубаред дуввумин мошин ҳам манъ кард. Бензина брат. Намедонам то заправка рамедон метавонем рафта. Ака раҳмат. аз ин маълум мешавад ки шояд ин нафар усто бошад. Не, ба як санҷиш буд ки бинем ки одамо Ин санҷиш буд ака, красавчик. Красавчик. нафари дуюм омад. Салом алейкум. як санҷиш буд ки агар дар роҳ монем одамо меистанд ё на. нема фикр кардам аккурат. Азо раҳмат, раҳмат, раҳмат. бале ба ҳар хол ташаккур мехонем ки ҳар ду истоданд ва хостанд ки кӯмак бикунанд. ронандаи дигар Бобои оҷи назди сози саломатӣ хубай. Мошинам шикаст, то болотара намепартоим ҳамҷа то заправкара. ӯ Макс ками шӯхӣ мекунад. бубинед шоҳид ҳастем, чандин нафарҳо гузаштанд, нигоҳ накарда аз оне ки ӯ даст бардошта истодааст. Салом алейкум. Шеф, ҳам мошин вайрон шуда, трос надорӣ то поинтар апартои? Да? То инам заправка рақала. Не? ҳамин манъ кард бас. истод бас. Мегӯяд на мотор кардагим братан, наметавонам ӯзи. бале рост мегӯяд, рост мегӯяд. яъне мошинро кашол карда бурдан на ҳама ҷуръат мекунад. Чанд дақиқаи дигар масалан дар роҳ месем ки манъ мекунад дар роҳ? нафари дигар 43-33. Ака салом алейкум. Бахшиш акаҷон, ғамтон додем. Мошин вайрон шуда, гуфтум надорен ягон баллони газа ё ки ягон запаска. Надори ака? Да? агар дошта бошад ҳам охир баллони опел дар кемри. Ин нафар ризо буд барои кӯмак кардан дар ҳақиқат, лек сад афсӯс баллонои вай дамо намешавад. Салом алейкум. Созем бачо. Бахшиш брат, мошин вайрон шуда, баллони ключ надоре? Ҳаста? Ака раҳмат. Як санҷиш буд ки дар роҳ агар мошин вайрон шуда, ҳам кас места ёрдам мекунад. нафари дигар Троса ягон чиз надоре ки баллони запаска хелчо надоре? ҳам чизи боша нишон бед. Ака ҳазор раҳмат. Шуд. ҳазор раҳмат. Як санҷиш буд ки дар ҳам мошин вайрон шуда, ҳам кас ман мекунад, ёрдам мекунад. Зинда бошӣ шер. На, ҳазор раҳмати кало. Раҷон сози саломатӣ хубай. мошин вайрон шуда, гуфтам ра. наворбардор дар дохили мошин аст ки пинҳон касе ӯро намебинад. хулоси гап бехавотир дӯстон, агар ки рафту шумо дар роҳ мондед, ҳастанд нафароне ки дар ҳақиқат манъ мекунанд, меистанд ва дасти ёрӣ дароз мекунанд. дар роҳ мемонад ку. Бача чикари сози назди мошин шикаст. ӯ куҷо медонад? Ман ман мекардам боям. Шо барои чӣ ман кардӣ? барои ёрдам кардан. Барои ёрдам кардан? Шумо ҳамин ҳолатҳо зиёд мешавад ки дар роҳ мошин вайрон доша ягон нафар ёрдам мекунед? ҳолатҳо бисёр буданд. бисёр ҳолатҳое ҳаст ки ҳамин шаҳриёро запаска надоранд, калид надоранд, пурсидан ёрдам мекунем. Маълум мешавад ки шумо ба дилхон нафаре ки дар роҳи истодаст кӯмаки худро дариқ намедоред. ҳатман. Буд ҳолате ки ба шумо низ ҳамин гуна ҳолат будед, касе ба шумо кӯмак кард ё ки накард?
حالتهای بود که بالون چی میگن؟ بالون ما بالون. دادم زپاسکا ما قرغن می اومدم دیگه بر نگردونم خیلی رفت بالون من رفت. نه یکی درا مونی با چیکار می‌کنی؟ وقتی ندارم من کردن نمیتونم. برای شما برای کار آماد من کردیم. موفقیت. خب روی صفحه. муҳтарам ронандаҳо, ин ҳолат ба сари ҳамаи мо аст. ба ин хотир агар кӯмак ҳам накардед, боре ҳам манъ кунед ва гӯед ки чӣ хизмат кунам. ҳамин бас аст. бас. боқӣ худоҳофиз то барномаҳои дигар. ва агар бихоҳед ки моро дар шаҳри худ бубинед, пас бинависед дар комментария ба кадом шаҳр биравем. мақсад як аст дӯстон. ҳар кореро мо мекунем то чашми шумо боз шавад.